салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошед аввал худованд нигаҳбонатон бошад дӯстон ва баъдан навора сар мекунем. бародаро гирди ҳамин хонара бояд апишка бигирем. Апишкаи мо тинка қатӣ меояд ва круги ҳамин хона бояд апишка биёяд. ин хона пеш як 20 баровардагиай дӯстон, се тарафаш ду тараф қайб пишташ 70 сантиметр баровардагиай ва ду тарафта дӯстони азиз ду дона река меояд. ду река мепартоем ду тарафа ва пеши хонара се река мепартоем ба он хотире ки паҳмтара ба ҳамин хотир се река меояд ва ними борикиш ду таи река меояд дӯстони азиз. ва дӯстон касоне ки меҳмонен ҳатман дар канали мо обуна шавем ва дастгириро фаромӯш накунед дӯстони азиз, чунки дастгири шумо пешравии моай. ва дӯстони азиз касоне ки мехоҳем хеле апишка кунед хонаотона ё ки устодтон дар кора ё тарзи коркардша намефаҳмед ки ҷоиша нафаҳмиден, дӯстон номероро дар охири видео мемонам, метавонед дар ватсапи мо бинависонед ё ки занг бизанед. нашоти коркард ҳамаша мефаҳмонем ки ҷоиша нафаҳмиден дӯстон тарзи коркардша. ва касоне ки мехоҳед охир ремонт кунед номероро дар ватсап бинависонед дӯстони азиз. нашоти нархи наво суҳбат мекунем дӯстон дар ватсап квадрат ё ки пагони метр нашоти нарх бо суҳбат мекунем дӯстони азиз. ва баъдан дӯстон дар ҳами ва круги ҳами кришада 20 дона река рафтагиай. рекаи талоши не иҷа рекаи падшифир мо задестем ҳозир. рекаи падшифир 20 дона рафтагиай дӯстони азиз. ва инаи димовка дӯстон 8 дона рафтагиай. 8.5 рафтагиай дӯстони азиз. 8.5 димовка рафтагиай ба он хотире ки пешҳои хона баровардагиай. баъд углуам и конверни задагиай камтар берунан лита 1 метр бори ба ҳамин хотир 8.5 дона рафтагиай дӯстони азиз. ва се пачка самарези паддеревни 2.5 пачка расход шидагиай. се пачка хайна самарези паддеревни дӯстон расход шидагиай. ва баъдан пагони метр ҳисоб кардагием. тинкора ҳамин размер гуфтем сехта бридан равон кардан. тинкора душанбе заказ кардагием дӯстони азиз. тинкои апишкае ки гирди ҳамин кришада меояд. тинкои ғавс ва бақуввата дӯстони азиз. ғавсишон конкретна ғавсе ва баъдан гирди ҳамин кришада навардон меояд. навардонша ябора мезанем дӯстони азиз. навардонои сахт будак ба ҳамин хотир дӯстон обши ҳамин навардон тинкои ҳамин заказкардаги қатъи направляешо самарезо ҳамаш 5200 сомонӣ шидагиай дӯстони азиз. 5200 сомон расход шидагиай фақат дар тинкаи апишкаш кроми река турбои навардон ва димовкаи гирди кришада иначи хеле задагием дӯстон кроми иёш ғайра иёш дӯстон 5200 сомон фақат суми тинкои гирди потолок шидагиай. тинко кабути осмония дӯстони азиз. инаиҷа ленташа сахт кардестем дӯстон. ҳозир ва круги кришара аввал ленташа мезанем, баъдан навардоноша сахт мекунем. баъдаи навардон направляешои гирди кришара мезанем дӯстони азиз. баъдан тинкоро адиват мекунем дар дуни направляешо дӯстон. ина ҳозир тинкои лентои гирди вана и пагони метр хати ҳисоб кардагием. лентои гирди ванара мезанем дӯстон. ва дӯстони азиз дастгириро фаромӯш накунед. агар имкониятш бошад дар имо ватсаптон ҳамин навораи моро падлитса кунем беҳтарин мешавад дӯстон. ва агар имконият бошад бародарои ғариб ам программаи VPN Apply Maker скачат кунем баъдан навораи моро тамошо кунем беҳтарин мешавад. як дастгири ҳаҷониб шумо мешавад дӯстон. нав монетизатсияи мо гирён шуда. агар имкониятш бошад ба VPN тамошо кунем бо беҳтарин мешавад дӯстон. чунки шумо медонед YouTube вообще доход надодаст дӯстони азиз. агар ба VPN тамошо кунед навораи моро дӯстон. ина дӯстони азиз апишкаи потолока задестем. инаи лентаи барша ва круг шози сахт кардем ва баъдан таша направляеши мия барои тахторо задан барои тинкоро сахт кардан. хеле дида истодем дӯстон. ленташ тамом.
ҳоз мегзарем ба қисми направляющий ҳо тайёри кадамия ҳоз ишон метавон. инҷода дӯстони азиз нами ҳарекада направляющий мезанем. ай тарафшам направляющий мезанем. баъдан тинкара дурмушда медозем. як самарезида мегирем тинкара. Я тинкаи дохтагира да се самареза мезани тамом айда тарафши яктаи лентаи фуровардагимон 10 сантиметр дӯстон. ай ҳамин тахта то ира 10 сантиметр 10 сантиметр фуровардагим. баъдан инҷа хамутҳои нувардона мезанем. инҷа нувардон меояд дӯстон. нувардони сафед меояд ва таъша апишка ҳамин свет тинка меояд. ҳамин свети худаш свети ҳамин лента тинка меояд таъша апишкаш. хай дӯстон зиёд начказаниша направляющий заниша навор мекунем. пешкаш шумо мегардонам дӯстон ва дастгиро фаромӯш накунед. фикрҳои худтон дар комментария обязательно бинависонед дӯстон. ва ҳамун лайкаи бобогира бимонед дӯстон беҳтарин мешавад. агар имкониятш бошад дар имо ватсап чизе ки дорем поделиться кунед ҳамин номерои моро дӯстон бо беҳтарин мешавад. ин хона ва кругш дӯстон ҳам хеле пишка меояд ва круг. талши бо направляющий разем тинка сахткунӣ бошам навор мекунам. пешкаш шумо мегардонам дӯстон. фақат дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешрави мо. ин дӯстони азиз направляющий намеояд дар дури намеояд тинка меояд. ина мера мезанем баъдан дури намеояд тинка меояд. направляющий 2 метра. айнаҷа навардонош ина навардонои сахтай тинкаги сахтай навардонои ба қувватай ё 4 метрай донаш 120 сомонӣ харидагаам. як донаам навардона. ин дӯстон апишкаи тинкамон ай инами меояд ай каталогда ина апишкаш ай инами меояд. ҳамун сехда дар ҳамун заводаш бридагӣ размера додем. бридак тайёр равон кардагиай инҷа диразен меояд. пеш памтар меояд барош бориктарак. дӯстон аввал мо рекор разем ҳамаро тайёр кардем. баъдан танаи хонаро фасад задем. фасадаш симити сафед қати омадагиай дӯстон. наворша каналда парт офтадум. метавонед касоне ки нав дистед метавонед фасадша даромада тамошо кунед дӯстони азиз. ва баъдаи фасада задану тамом кардан полни ремонтиш тинка апишка кардем дӯстон. инами тинкора. дӯстони азиз апишкаро полни тамом кардем. пок зена апишкаи задагимон. навардон қати апишка задемаш тинко кабути осмония тинкаи ғавсай полни ремонтиш. дӯстони азиз дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ касоне дам хел апишкаи гирди потолок дар кора метавонанд занг бизананд. нашоти нархнавош бо суҳбат мекунем дар ватсап ё ки дар ватсап бинависонем бародаро хубтараш. хонатон чанд метрай бар паҳмиву ҳамаша бинависонем ватсапда. нашоти нархнавош бо суҳбат мекунем дӯстон. ва фикрҳои худтонро комментарияда бинависонед. погиза апишкаи задагимон шубашам навозем симити сафед қати апишка. дӯстони азиз касоне ки меҳмонед дар канали мо ҳатман обуна шен ва дастгириро фаромӯш накунед чунки дастгирии шумо пешравии мо дӯстон. ва агар имкониятш бошад дар имо ватсап поделиться кунед ҳамин наворои моро беҳтарин мешавад бародаро. инҷа плафонои 4 кунҷа задем дар потолок.
телефон сон помни ремонти апшка паноям атон вақтло бародаро фикр хлехтон дар комментария бинависонен ам лайкора бумонен даимо ватсап ҳамин навораи моро падида сакнем беҳтарин мешавад.